Сипосномаи Сокинони деҳаи делохи ҷамоати деҳоти ба номи Аскарзамирови Нохияи Ишкошим ба муовини раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон муҳтарам Ёдгор Доёрович. Муҳтарам Ёдгор Доёрович, сокинони меҳнаткарин деҳаи делохи ҷамоати деҳоти ба номи Аскарзамирови Нохияи Ишкошим сай ва талоши ҳамешагии хастанопазири шуморо дар бобати пешрафти ҳаёти ҳаррӯзаи тамоми сокинони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон қадрдонӣ намуда, изҳори миннатдории худро нисбати таваҷҷӯҳи амиқатонро, ки нисбат ба пешрафти сатҳу зиндагии сокинони деҳаи делохи ҷамоати деҳоти ба номи Аскарзамирови Нохияи Ишкошим доред, баён менамоянд. Ташрифи навбатии шумо ба деҳаи делохи ҷамоати деҳоти ба номи Аскарзамирови Нохияи Ишкошим ва суҳбату вохӯриҳои самимонаи шумо бо сокинони деҳаи мазкур ҳангоми ба истифода додани хати оби нӯшокӣ дар деҳаи делох роҳбарии ҳақиқии мардуми будани шуморо тасдиқ намуда ва дилгармии мардумро ба сӯи пешрафти ҳаёти бобарор таҳти сарварии шумо дар зери ҳидоятҳои бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон чун пешбарандаи ҳаёти мардуми мо гардидааст. боиси зикр аст, ки ташрифи навбатии шумо раиси муҳтарам ба деҳаи делохи ҷамоати деҳоти ба номи Аскарзамирови Нохияи Ишкошим на танҳо сабаби хушҳолии сокинони деҳа гардид, балки суҳбат ва суханрониҳои шумо бо сокинони деҳа умеди онро ба ояндаи хуб ва пешрафти ҳаёт боз ҳам бештар намуд. Ба шумо Ёдгор Доёровичи азиз, дар роҳи пешбурди вазифаҳои ҳаррӯзаатон пеш аз ҳама сеҳатмандии ҳамешагӣ, умри дароз, хонаободӣ ва барори кору рӯзгорро мехоҳем. бо эҳтироми қалбии сокинони деҳаи делохи ҷамоати деҳоти ба номи Аскарзамирови Нохияи Ишкошим.